Это обычный кошелек. И он не всегда удобный. А это мобильный кошелек Душанбе Сити. Мобильный кошелек Душанбе Сити. Это легко и просто. Табиато мо зӯран. Набин, боғ мо чӣ хушрӯ. Ҳам хушрӯ зӯр. Зе семечки суп прихӯсими? Ҳа, мехӯрдме? Ихти, Набром диге, солёный ки бимиза. Пакеткош навшалса? Ҳа, дадош. Ҳа. Баъзе ме ӯ када мешинаму медонед, ми зе ӯ мекунам? Зе ӯ мекунӣ? Хайрат, амо вақтамо ман шумои дидагӣ будам, шумо мана дидагӣ будиду, ҳа, тамо ҳозир вместе. Худоҷон шумо ба мана расондагӣ. Шумо хушбахт ку маки. Тӯри. Хайрат. Туя ман бу Худо расондагию, лекин намедонам ки кадом гуноҳам буд, туи ман бу расонда. Худо дид, ҳеч кими ганди ки дигим не. Ҳайрон худо. Хай, дадише дод, худо хад давошам медод гест. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.